Хеле зиёд интизор будем ва инак пешвоз бигиред дар меҳмонии Радиои Ҳамсадо Қурбон Алиев, сарояндае, ки воқеан бо зарби миллии тоҷикӣ, бо таронаҳои халқӣ ва ҳамчунин бо ҳамон як харизмаи воқеан хеле хуб тавонист, ки мухлисони хеле зиёдро пайдо бисозад. Субҳ ба хайр, Қурбон. Саломат бошед, субҳи шумо бахайр бошед. Қурбон, воқеанам аслан ин як саволи хеле муҳим, мубрам ва як саволе аст, ки ҳамеша мо ба ҳамаи сарояндаҳо медиҳем, ба ҳар як меҳмоне, ки дар меҳмонии Радиои Ҳамсадо қарор мегирад. Субҳи Қурбон Алиев чӣ гуна оғоз мегардад? Оғоз хондан, суруд хондан, ки мақсад Як, ду, се. Чӣ хел бигем, гармшавӣ овоз. Яъне ки ҳар рӯз туй аст ё ин ки? Қариб ки, қариб бигем, да, қариб. Ҳаст ягон аллакай хона, мошин? Албатта, ҳаста. Бале, ва ман хотиррасон мекунам, ки таронаҳои халқӣ воқеан як маркетинг ё рекламаи хуб аст барои рафтан ба тӯйҳо ва яке аз тӯймейкерҳои беҳтарини Тоҷикистон низ қабул шудааст Қурбон Алиев. Ва Қурбон, аслан ки дар як ҳафта, майли, шумо ба кумитаи андозам мегӯем, ба чанд тӯй меравед? Хайр, рости, ака, ҳар ҳафта ҳар хеле. Масалан, ҳафтае мешава, хай, се чор тӯй. Се чор тӯй. Ҳафтае мешава, ки ду тӯй мера, ҳафтае мешава, ки намера, нест, мешава. Беҳтарин. Ва Қурбон, аслан мо медонем, ки шумо як марди чорпаҳлӯи хатлонӣ ҳастед. Аслан ки фаъолияти эҷодӣ дар шоу-бизнеси тоҷик, аслан қадамҳои аввалини шумо дар ҷодаи санъат чӣ гуна оғоз шуд? Барои он ки шояд бисёре гӯянд, дигар савол пайдо нашуд, аммо ба ҳар сурат дар бораи Қурбон Алиев маълумот дар интернет, дар тамоми сомонаҳои иҷтимоӣ, дар тамоми сомонаҳое, ки дар он ҷо навор илова мешавад, хеле кам аст, ҳатто дар барномаҳои телевизионӣ. Хуб, чӣ гуна буд қадамҳои аввалини Қурбон Алиев ба ҷодаи санъат? Даврони кӯдакӣ бисёр ман дар ин роҳ шавқу рағбати зиёд доштам, ҳавас доштам, ки оянда ман, яъне, овозхон шавам. Муваффақ шудаед. Хуб, Қурбон, аслан ки аввалин таронаҳо аз дар чанд солагӣ пешниҳод кардед, аввалин сурудро, аввалин суруде, ки воқеан ҳам онро суруд гуфта мешавад? Аввалин суруди ман, рости гап, он қадар ба ёдам нест. Агар 18-19 солагӣ бигем, ба фикрам, хато намекунам. Ҳоли чанд сол ҳастед шумо, Қурбон, агар махфӣ набошад? Оғози ман 30 сола алақ. Аллакай 30 сола, яъне ки аллакай тӯли 11 сол мешавад, шумо дар шоу-бизнес ҳастед. Ва аслан ҳангоми интихоби таронаҳо, Қурбон, ки масалан таронаҳои шумо воқеан ҳам халқӣ ҳастанд, дар замоне ки имрӯз як тенденсия бигӯем, як тенденсияи ҷаҳонишавӣ аст дар рӯи ҷаҳона, бештар мардум кӯшиш мекунанд, ки дар формати нав ягон таронаҳои воқеан ҳам ба сабки хориҷиро пешниҳод бикунанд. Ва дар чанд соли охир маҳз Қурбон Алиев, маҳз Хайриддини Шариф як табдили нав карданд дар шоу-бизнеси тоҷик ва таронаҳои халқиро боз ба муда андохтанд. Чӣ гуна ҳамин идея сар зад, Қурбон? Барои ман воқеан ҳам хеле ҷолиб аст ва ҳазорон маротиба ман аз наздикон, аз чанд нафарое, ки барои шумо наздик ҳастанд, ман ҳатман пурсон мешудам, ки чӣ гуна як идея ба шумо сар зад чунин. Хай, жанри мо бисёр суруди халқӣ, ки мехонем. Мо фикр накардем, мо бояд як чизе бихонем, ки ё як идеяе кунем, ки мо бояд ҳатман моро гӯш кунанд ё ки ҳатман моро таваҷҷӯҳ кунанд ба мо. Мо ҳами хеле пеши худ суруд карда, пешкаши мардум гардондан гирифтем. Ва кай эҳсос шуд ҳамон маъруфият? Барои ин ки маъруфият як чизи бисёрам ширин аст, бовар кунед. Кай эҳсоси ишан қадар? Не, тӯйҳо кай бисёр шуданд? Биёд, саволро камтар дигар намудтоб медиҳам барои оне ки савол. Аёни кӯдакиан ҳамуҷа шурӯъ карда будем, дар ҳамуҷа тӯй мегаштем. Ва як саволи дигар: барои чи шумо смартфон надоред, як телефони оддӣ дар даст? Охи, наиш оддияиш чия? Ҳаст, ба ҳар сурат ҳаст. Ин як реклама буд, ҳоло бошад реклама, хеле кӯтоҳ бармегардем. Идома дорад барномаи субҳгоҳи «Салом, Ҳамсадо». Фаридун Хайруллозода дар эфири мустақим ва имрӯз ман танҳо нестам. Имрӯз дар меҳмонии Радиои Ҳамсадо қарор дорад иштирокчии «Ҳамсадо Music Awards», воқеан як сарояндаи муваффақ ва дӯстдоштанӣ, Қурбон Алиев. Субҳ бахайр, Қурбон, бори дигар. Шумо бахайр бошед. Дидед, ман аллакай одат кардам дар танҳоӣ, овози шуморо ман аз эфир гирифтам. Хуб, ба ҳар сурат ман барор мехоҳам ва мо боз бармегардем ба мавзӯи эҷодиёт, Қурбон. Хуб, мавзӯъ бисёр мубрам аст, яъне ки таронаҳое, ки эҷод мекунанд, эҷод мешаванд, таронаҳое, ки пешниҳод мешаванд аз ҷониби Қурбон Алиев, аслан матни онҳо аз куҷо гирифта мешавад? Матни онҳо хеле ҷолиб аст. Аз куҷо аст ин қадар таронаҳои халқӣ? Мо бисёр ҳами шоиро қате ҳамкорӣ мекунем. Матнои устод Муҳаммад Ғоиб ҳастанд, устод Хайрандеш ҳастанд, шоиробону Раҳимӣ, мо ҳамкорӣ мекунем. Ва баъзан бо матное ҳастанд, ки мо аз Бедил, аз дигар шоирои классик, Лоиқ Шералӣ. Аслан, ягон принсипи махсус аст барои интихоби матнҳо аз ҷониби шумо ё ин ки ягон, масалан, шумо мегӯяд ба шоирон, ки бояд ки шеър ана ҳамин гуна бошад, ё ин ки аслан шеърро шумо аввал менависанд, мебинед, баъд харидорӣ мекунед? Баъзе оҳангҳо аз рӯи ҳамун сухан, яъне аз рӯи ҳамун шеър, мисол, тавлид мешавад. Ва баъзе оҳангҳо, вақте оҳанг аста, шоир ҳамин мавзуда, мисол, ҳамин сухан ҳамин мавзуда бошад. Оҳангҳо аз куҷо пешниҳод мешаванд, Қурбон? Хай, бародари азизмон Хайриддинҷон аста, оҳангҳо аз он аста, дар якҷоягӣ мешинем. Ва Зафар Каримӣ мегӯям, бародари дигармон, бо худмонанд мекунем. Худатон низ оҳанг месозад? Албатта. Баъзан вақт? Баъзан вақт. Агар имконият бошад. Хуб, аслан ки сирри муваффақият дар Қурбон Алиев дар чи аст, агар махфӣ набошад? Яъне ки бештар ҳоло ҷавонон хеле зиёданд, ки дар ҷодаи шоу-бизнес, дар ҷодаи эҷодиёт қадамҳои аввалини худро мегузоранд, ҷавонони нав, навкор, ва бештари онҳо муваффақ намешаванд ва санъат мераванд ё ин ки дур мешаванд. Аслан ки боз сар мегиранд аз тиҷорат, сар мегиранд аз ягон чизи дигар. Хуб, сирри муваффақият дар махсусан шоу-бизнеси тоҷик дар чи аст? Санъат, ҳунар, чӣ хеле мегӯянд, аз они халқ аст. Ин як фикр мекунам, ки шояд иқболи ҳамо ҳар як овозхоне, ки рӯи саҳна меояд, аз ҷониби Худовандан як иқболан ҳаст. Фикр мекунам, ки санъат худаш ҳеҷ аст бемухлисону бехалқ. Ва аслан ки мухлисон вақте ки бештари вақт, масалан, вақте ки сароянда ситора мешавад, аслан ки суҳбати ӯ ҳам, масалан, бо шунавандаҳо, бо мухлисон аслан ки дигар мешавад. Аммо шуд ё ин ки ҳаст ягон ноҳурматӣ нисбат ба мухлисон ё ин ки аз ҷониби мухлисон ба шумо, чӣ метавонад ки сабабгори таъби бади шумо бигардад? Ҳунарманд бояд ягон лаҳза, ягон вақт, мисол, бо мардум, бо мухлисонаш, бо чӣ, ана, ягон муносибати бад надошта бошад. Рафтори бад ҳаргиз бояд надошта бошад, чунки и зебандаи ҳунарманда неста. Барои қадар ба пеш, барои мо мақсад ҳунармандем, овозхонем, гӯштингир нестем, ки мисол мо ягон ҷода ё қавақ бидозем, ё ки ягон тарсонем. Тарсонем, ки мисол мо ҳунарманд ҳастем, ҳама вақт бояд муносибати хуб дошта бошем, фикр мекунам. Ҳеҷ вақт бояд ки қавақ надошта бошем. Ин як воқеан иқтибос буда аз Қурбон Алиев. Ҳоло бошад, навбати бахши «Ҳамсадои иқтибос» меорад. Пас аз он бошад, хеле зуд бармегардем. Бори дигар субҳ бахайр бошад, дӯстони азиз. Дар меҳмонии Радио Ҳамсадо қарор дорад иштирокчии «Ҳамсадо Music Awards», воқеан сарояндаи дӯстдоштанӣ Қурбон Алиев. Субҳ бахайр бошад, Қурбон, бори дигар. Хуб, барои мо саволҳо дар Вайбер меояд. Дӯстони азиз, шумо низ метавонед паёмҳои худро барои мо равона карда бошед ё ин ки тамос бигиред: 44 633 77. Ҳатман ки саволҳои худро барои сарояндаи дӯстдоштании худ пешниҳод бикунед. Саволи дуюм: оё Қурбон дар ҷавонӣ ба ягон зебосанам ошиқ шудааст ё не? Фикр мекунам, ки Фикр мекунам, ки ман зан дорам аллакай. Ман, албатта, ман зан дорам, фарзанд дорам, шукронаи Худо, зиндагӣ обод дорем. Ҳар як ҳунарманд бояд ошиқ шава, ҳар як ҳунарманд. Ба ҳамин хотир гуфтаниам, ки албатта ошиқ шидагӣ. Ба ақидаи шумо, баъдан, масалан, чунин саволҳоро медиҳед, таронаҳои Қурбонро як бор ома, ки дар гӯшаи боми ту будем, бале. Аммо барои чӣ, масалан, боз ҳам ҳамин саволҳо такрор мешаванд? Барои мо менависанд: ба Қурбон бо садои зинда бигӯед, ки таронаи «Танга тангаро» сароида бошанд. Барои, мегӯяд, ҳар вақт ҳамин таронаашро гӯш мекунам, мегӯяд, аз гӯшҳоям дуд мебарам, барои ин ки, мегӯяд, таронааш сахт ва хеле зиёд маъқул аст. Ман фикр мекунам, ки то охири барнома, то овози Қурбон гарм шудан, дар охири барнома мемонем бо овози зинда таронасароиҳоро. Ҳоло бошад, боз ҳам савол аст: аслан ки кадом корро аслан Қурбон Алиев дар зиндагӣ ҳеҷ вақт нахоҳад кард? Кадом корро, ки, масалан, шумо дар дигарон дидед, ҳеҷ вақт ҳамин корро ман намекунам? Масалан, дидед, ки Хайриддин аз ягон тӯи пули зиёдтар гирифт, ман ҳеҷ вақт ҳамин корро намекунам. Чизе ҳаст, ки нагирӣ. Аммо ҳаст ягон хислати одам, барои ин ки мегӯянд, ки адабро аз кӣ омӯхтӣ, мегӯяд, аз беадабон. Чунин агар дар хислат, намедонам, ман дар кору бор ягон бадбинӣ, намедонам, ягон рафтори бад нисбат ба дигаронро дидаед, ки гуфтед, ки ман ҳамин корро ҳеҷ вақт такрор намекунам? Ха, ягон лаҳзае ки, мисол, ба ман, мисол, хуш намеояд, ҳамон лаҳза, мисол, ман маъқул нест, ӯро ҳамин хел мегӯм, ки ҳеҷ вақт ягон лаҳза ин корро Ҳамин корро такрор намекунам. Бале, ва ҳамчунин дар вақти холигӣ, аслан вақти холигии Қурбон Алиев чӣ гуна мегузарад? Шумо дар деҳа ҳастед ё ин ки дар Душанбе айни замон? Дар Душанбе ҳастед. Ва аслан вақти холигиро чӣ гуна мегузаронед? Барои чӣ? Барои он ки ин саволро додам, ман бештари вақт, вақте ки таронаҳои Қурбон Алиевро гӯш мекунам ва мегӯям, ки ҳоло Қурбон дар сари замин аст шояд, барои он ки воқеан ҳам таронаҳо таронаҳои тоҷикона ҳастанд. Ва вақте ки таронаҳои шуморо гӯш мекунем, ҳамон деҳа ба ёдат мерасад, ҳамон сабзазор, ҳамон гулзор, масалан, ҳамон, намедонам, пудина. Деҳада ки будем, мекардем ин корро. Як ҷонивар бояд и кори, мисол, бо кори деҳотиву кори, мисол, қишлоқ бо унҷа бо бахича. Аммо вақти холигиро ҳоло дар Душанбе чӣ гуна мегузаронед, Қурбон? Лаҳзае ки холӣ монем, мисол, бародари азиз мо Хайринҷон хати мо бисёр вақт якҷо ҳастем ва дар вақти холигӣ бо ягон суруди нав, эҷодиёти нав, ягон пеш бо ваҳдати миллӣ аст ҳозир дар Бале, аз ҳама муҳим, бале. Мисол, мо ана Омодагӣ мебинем. Омодагӣ ин чорабиниро дида истодед. Омодагӣ дорем. Хуб, Қурбон, оё баъди ситора шудан ман, шояд ки шумо ҳамин чизро дарк накунед, аммо масалан мо ки шунавандаҳо, агар бигӯем ҳам хато намекунем, дар миёни мардум ҳастем, бештари вақт медонем, ки кӣ ситора аст ва кӣ дар зинаи поёнтар қарор дорад. Хуб, баъд аз ситора шудани Қурбон Алиев хислати ӯ тағйир ёфт ё не? Масалан, нест ҳамин гуна ҳолатҳо, ки аз радио занг зад, мегӯянд, биё? Не, ҳаргиз. Хел ҳунарманд ба ҳамин радио, ба телевизион, фикр мекунам, обрӯш бо дучанд баланд мегардад. Бале. Қурбон, аслан шумо кори худро дӯст медоред ё не? Аслан буданд ҳолатҳое, ки гӯяд, ки гуфта бошад, ки бас аст, дигар намекунам ва ягон кори дигар машғул мешавам? То вақте ки ҳамин санъат ҳаст, ай ман халосӣ надорам. То вақте ки ҳамин санъат ҳаст, ай ман хеле ягон вақт дилгир шидан ё ки, мисол, ягон чӣ шидан, баръакс. Хуб, барои хоби шуморо фаҳмидам, ман саволро каме тағйир медиҳам. Масалан, ба ғайр аз сарояндагӣ, ба ғайр аз ҳунари оҳанг сохтан, ба ғайр аз тарона сароидан, боз Қурбон Алиев чӣ ҳунар дорад? Аслан сароянда агар намешудед, кӣ мешудед пас? Дар Фархор, дар филиали Тоҷик Содиротбанк як якуним сол кор ва фаъолиятам карда. Шумо иқтисодчӣ ҳастед? Салом, ҳамкор, ман низ иқтисодчӣ ҳастам. Баъд аз институт бо консерватория. Пас аз донишгоҳи миллиро хатм кардан шумо кор кардед якуним сол, баъдан дохил шомил шудед ба консерваторияи миллӣ. Пеш аз экономист, яъне пеш аз донишгоҳи миллӣ, ман музыкальный школа тамом кардам. Аҳа, мактаби мусиқӣ. Мактаби мусиқӣ, мактаби мусиқиро ман хатм кардам. Рости гап, дар хона вақте ки ман завқ доштам, ҳамин касбро интихоб карда будам, маро аз оила мегуфтанд, ки биё, хай, ту биё бумонша. Намемонам, лекин ман худам ки завқ доштам, ахир омадам, донишгоҳи миллиам дохилам кард, ки ман ҳамин роҳ. Қурбон, ба мисли шумо низ маро мегӯянд, яъне ки маҷбур карданд ба факултаи иқтисодӣ дохил бишавам, ман низ хатм кардам. Ва дар баробари ин, Қурбон, аслан ҳоло чӣ гуна аст? Масалан, вақте ки модар ба ягон тӯй, маърака мегӯяд, нигоҳ кун, оча Қурбон аст, масалан. Ҳоло мегӯянд, ки о, беҳтарин, ами хуб кардӣ. Хуб кардӣ. Ами касбо мақсад интихоб кардӣ. Бале, ва ба ақидаи шумо сароянда бояд кадом хислатҳоро доро бошад? Бояд ки сароянда чӣ гуна бошад, Қурбон? Ба ақидаи шумо, кадом хислатҳои сарояндаҳо имрӯз барои шумо маъқул нест, агар ба таври объективӣ бигӯем, ба таври умум? Сароянда, ман фикр мекунам, ки ҳунарманд ҳама вақт кӯшиш кунад, ки ҳамин лаҳзаи, мисол, зиндагиш, ҳар соат, ҳар лаҳза бояд хушу хурсанд бошад. Барое ки ҳунарманд агар ягон ҳолате ба фикр мекунад, ки ё зиқӣ боша, ягон чӣ боша, ё шояд ӯ эҷод карда наметавонад, шояд дар ҳамон тӯям бошад, суруд хонда ҳам наметавонад. Ба фикри ман, мисол, бояд ҳунарманд ҳама вақт кӯшиш кунад, ки, мисол, дар таби хуб шу, мисол. Қурбон, ба ақидаи шумо, дар фаъолияти сарояндагӣ аз ҳама чизи мушкилтарин чи аст? Аз ҳама, намедонам, Кори мушкилтарин, сароидан, оҳанг тайёр кардан, навор тайёр кардан, чӣ мушкил аст? Ҳамин як гапае, ки вақте ки ҳар як инсон, хо дар ӯ санъаткор аст, хо дар мисол банкир аст, хо дигар ком соҳаеда боша, вақте ки ҳамон касби интихобкардаи худшон чӣ қадар дӯст будорад, нағз бина, ягон мушкилӣ, шояд мушкилӣ ҳам боша, ӯро мушкилӣ ҳисоб намекунам. Ба фикри ман, паси сар мекунад. Қурбон, ман медонед, чиро дарҷ кардан мехостам дар ин ҷо? Аз рӯзи аввалини кушодашавии Радиои Ҳамсадо Қурбон яке аз сарандаҳое буд, ки воқеан ҳам ҳамкории хеле зич дорад бо Радиои Ҳамсадо. Тамоми таронаҳои навтарини Қурбон Алиев аввалин шуда дар мавҷи Радиои Ҳамсадо садо медиҳанд ва аллакай мардум низ одат карданд, мардум низ аллакай одат карданд. Онҳо мепурсанд, мешиносанд, хоҳиш мекунанд таронаҳои навтарини Қурбон Алиевро дар эфир. Ман бори дигари сипос мегӯям барои ана гуна як ҳамкории зич. Бигзор, ки ҳамкориҳои мо боз ҳам судмандтар, боз ҳам зичтар ва боз ҳам хубтару беҳтар бигарданд. Ман ба ҳамаи шумо ташаккури зиёд, раҳмати калон барои даъваттон. Зинда бошем. Бигзор ҳами Радиои Ҳамсадои шумо ҳамеша ҳамо ҳамсадои дили мардум. Айму рӯзи аввале кушода шудааст, дар мошин ман фақат ҳами Радиои Ҳамсадо мондагӣ. Беҳтарин, офарин, ташаккури зиёд мегӯем ва барор мехоҳем барои шумо, Қурбон. Бигзор, ки барору комёбӣ ва албатта дар маросими ҷоизасупории Ҳамсадо Music Awards, ки яке аз ҷоизадорон маҳз Қурбон Алиев аст, шуморо интизор мешавем. Ҳатман боз ҳам маълумоти бештарро барои шумо рӯзҳои наздик хоҳем расонд, дар куҷо, чӣ гуна, барои чӣ ва кай бояд омад.